салому алейкум бародаро, хушоматон ба канали ман. Марҳамат, якти лайк зинтон подписация фаромӯш накунтон бародаро. Ҳамин лайку подписация ашмо ҳичи намбаравад. Подписация кунтон ҳар рӯза хабароба бо хоҳар мештон. Ҳар лайк барои якта одам дида, мисол ҳамин бохар бошад, боғи харида баҳра меёбад бародаро. Ашмо ҳичи намбаравад. Барои ҳамин якта лайк зинтон подписация фаромӯш накунтон. Мана одамоба гусел кунтон боғи нағз 3 гектар дар Чилгизи боғи фурӯхшӣ, боғи ҳамин ҳосилашам фурӯхтагӣ тамом. Ҳосилашам фурӯшим худо хоҳад. Мана то охираш бентама шумо ба ҳама шароитиш мефаҳмонам. Шароитош беноҳоят зӯр. хону дарошай, скалатошай барои хушка бори хушка ҷобаҷо кардан. Скалатошамай, ана бассенташай бародаро. Бассенти калон, обаш пур. обаш лав-лав то охираш метавон ҳамаша сиёмкарагӣ херманошай, хону дараш бемалол, обош бемалол бародаро. ҳамин зиёда аз 350 мумкин 400 мумкин 380 биқ дарахти ҳамин 25 сола ҳамаш зӯр карагӣ бародаро. Мана худо хоҳад то охираш бентон мефаҳмитон. ин боғ дар Чилгизӣ дар Ганҷак бародаро. нархаш бародаро ман баланд карда мегӯям 45000 сомон. бо савдо мешад, камту савдо мешад бародарҷоно. на марҳамат бинитон албатта. суртҳои зардолу, абрикосшай, шиша хурмоишай, бобоишай, мачалкашай ва яду хел дигар суртҳои навашай бародаро. албатта битон ман бурда нишон медиҳам. бениҳоят зӯр. ҳама ҷиҳата зӯр. мана марҳамат тамошо кунтон. ман шумо ҳозир мисол бассенташа, хонаша, ҷоҳои хермаша ҳамаша нишон медиҳам. ман хонааш бародаро. ин то ринги дараш мисол вай ин то ринги дари мисол зиндагӣ мекарда. инҷа картай мана бародаро. инҷа вай мисол ошхонаи тайёр авқот тайёр мекардаги ҷо. мисол қулфу калид ҳамаш кардаги ҳамаш 100%. ин дар ин скалот бародаро. такша стяши кардаги мисол илабаш мисол хони полошай хай инҷа на зиндагӣ карда мешад. шароиташ нағз. ҷоҳои салқин бениҳоят хушрӯ. мана ин бассенташ бародаро. бенитон ҳамин просто курорт. ман сиёмка худам сиём кардам ба дасти худам. действительно ҷои зӯр. ҳам бо хуш мекунтон, ҳам отдих мекунтон. бениҳоят нағз. барои ҳамин якти лайк мизинтону подписация фаромӯш накунтон. худо хоҳад мегиртам бова. нархаш 45000 камтун савдо мешавад бародаро. албатта неки ҳамааш ҳамин 25 30 мекардаги дарахтҳо ҳамааш шиғел кардаги. барои ҳамин таърифи яраша меарзад. худо хоҳад битон иншоалло. ман бурда нишон медиҳам насиб кара бошад. мани видеои мисол группаоба падилиста кунтон бародарҷоно. як савоба мегиртам иншоалло. раҳмат барои дастгирӣ ҳамеша. ҳамин ки дидоса бошад якта лайк зинтон абрӯи савоб. раҳматои калон бародаро.